Ассалому алайкум, ҳамватанони азизи ман, дӯстони ғариби ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани печени гаттая пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Рецептш бошад 450 грамм орд, 200 грамм шедрая лета, намак дар кор, зардии тухм 1 дона дар кор, ванилин дар кора, 1 пачка разрыхлитель дар кораю, 3 қошуқ қаймоқ дар кора. Инамҷа тайёр кардагим. Марҳамат, тамошо кунед. Аввал дар коса орда мегирем, мерезем. Айболош бошад шедрая лета меандозем. Ранги умучак якҷоя мекунем. Баъд ҳамха якта маҳсулоташам меандозему хушрӯ карда мешӯрем. Сахт такак мешӯрем. Ҳама вақт ман печени ами гаттара сметана катӣ мекардум. Хона монда қаймоқ буда. Хай гуфтум исриф нашавад, кӯдакон нахӯрда буданд. Гирифтум хай печени тайёр кардум. Беҳад неки резунаки бад шид қаймоқ кати. Сметана кати камтар хеле қайиштар мебия. Қаймоқ кати беҳад резунак меомада. Неки аҷоибот ба мазза ҳам резунак омадагия. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман, ҳазор раҳмати калон барои ин қадар дастгириҳотон, барое ки дар канали ман суханҳои хуб, дуоҳои хуб менависен. Бовар кунед, ҳар рӯзе ки ман аз хоб мехезам, вақте ки ами ютуб медурам, беҳад суханҳои хуб барои падару модарам бовар кунед роӣ кардагиен, дуоҳои нек роӣ кардагиен. Ҳам хеле хурсанд мешавам, ки ман дӯст медорам ин қадар подписчикома, ки суханҳои хуб гап мезананд. Мақсад чӣ хеле ин қадар обуначия дилшона ба даст овардан кори мақсад ҳар хел одам несте. Ман хурсандам, ки ин қадар подписчикои маро дӯст медоранд. Ба хотири Аллоҳ ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои азизи ман. Бовар кунед, ранги як ами хеши табор омада, ранги чӣ хел гум апаҷону хоҳарҷоно бори бовар кунед, қабул кардагим ҳамаи шуморо. Ин қадар суханҳои хуб мегӯем. Ҳазор раҳмати калон. Ҳар куҷое ки бошен, Аллоҳ ёру мададгори ҳамаи шумо бошад, апаҷону хоҳарҷонои ман. Дар комментариҳо бисёр менависен, ай ҳар давлат мая тамошо мекардем. Ман хурсанд ҳастам, бовар кунед, ки ин қадар подписчикои меҳрубон дорам. Аз барои Аллоҳ ҳаматонро дӯст медорам. Худоҷон ҳама вақт нигаҳбони шумо бошад, дӯстони азизи ман. Ин аҷода бошад, чӣ хеле ки диден, орда кати шедрая лета умучак бори шӯридумо. Баъд зардии тухма 1 донаша андохтагим, 1 дона тухм басай. Сафедиша боша барои начинкаш мондагим. Ози бахир рецепти начинкаша мегӯм, ки чӣ андохтагим. Баъд сметана, ванилин, разрыхлитель ҳамаша меандозему. Инам хеле сахт такак мешӯремша. Баъд ягон пакетак меандозему, дар холодильник мемонем. Бовар кунед, ҳавои Тоҷикистон ҳам хеле гарм шудагия, ки ядам дар холодильник мондум. Ба гирифтум бурдум дар болои стол тунук кардам, ҳам хеле мулоим ишида, ки беҳад хамируш песочни бад омадагия. Барои ҳамо шумо духтаро кадомитон каданиен, ҳам хеле резунаки хушрӯ мебия, ки печени. Шумо қаймоқ истифода набарен, сметана истифода барен. Ман якум бор қаймоқ кати кардагим, хай духтаро. Беҳад резунак песочни бад омадагия. Дӯстони азизи ман, иҷода бошад, ширкати турки Эрсага тавсия додистам. Ин хоҳара ки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати турки Эрсак 43 сертификати халал ҳаста духтаро. Кадоме ки регистратсия шудан мехоҳед, марҳамат кунед, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. ин хоҳара ки мо корро ба шумо хушрӯ карда мефаҳмонад, шуморо регистратсия мекунам. Баъди регистратсия кардан ҳамагӣ ду балда харид мекунем. Вақте ки ду балда харид ки карден, уже ба ойлик мебуроед духтаро. Баъд хубии ширкат дар ин ай, ки вақте ки шумо харид мекунед, ҳар бори харид кардагӣ шумода падарка метиҳанд. Ҳозир бошад, дар ин ширкат розыгриш рафтеста, падарка мондагиям, мошин мондагиям, телефон падарка мондагиям. Баъд духтаро, дар ин ширкат хариди калон нестай. Аз вантон намеғалтен. Беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Барои дарди сар, барои стумуҳра, барои зебогӣ, барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои мӯи сари рехтагӣ. Хулос ҳама намуди маҳсулотҳоро аз ин ҷо ёфта метонед. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, марҳамат кунед, як бор шанси худтонро санҷед. Бисёри баъд занаконе ки таъриф мекунанд ҳамин ширката, ки маззои беҳтарин дошта, маззош чӣ қадар фоидаовар буда. Марҳамат кунед духтаро. Ин аҷода бошад, начинкаи қабати печенира тайёр кардастам. Ба мо дар корай 300 грамм чормағз дар корай, 250 грамм шакар дар кораю. Баъд ҳам камтарак ванилин мондагим, ҳамо ванилин меандозему. Баъд ҳам сафедии тухма 1 донаша сафедиша мондагӣ будум, катиями якҷоя мекунем. Чӣ хеле ки дар саршавии навор дида буден, дар хамири печени шакар андохтагӣ набудум. Барои ҳамин дар начинкаш 250 грамм меандозем. Не ки вақте ки тайёр меша, намеги ки ами хамири печени бе шакар айда чӣ қадар ширинӣ ба мазза омадагия.
чӣ хале ки мебинен апаҷону хоҳарҷонои ман, ина қадар меҳнат мекунам барои шумо. Бовар кунед Тоҷикистонам хеле гарм, ане ки ман дар гармӣ барои шумо пухтупаз мекунам, ки подписчикои ғариби ман аки ҷое ки бошанд, ай кадом давлате ки бошанд тамошо кунанд, баҳри худшон ягон чӣ омӯзанд. Барои духтаракҳои навҷавоне ки ба шавҳар мебароянд, барои ҳамоноя духтаро тамошо кунен, ёд гирен. Ягон вақт ба ҳунар одам ку ай ҳунари худаш пушаймон намешавад. Ба ҳунар одам ҳама ҷода ба қадрай. Шукри Худо, одамизод бояд ҳунар омӯзад. Ман чӣ пухтупазе ки мекунам, ҳамаи рецептҳоша хушрӯ карда шумода мефаҳмонам. Мегӯянд духтаро бисёрш мегӯянд ки апа рецептҳои хеле мақсад мондагӣ одаморо мегирем, мекунем, хато мешавад. Якташ нависия апаҷон ки вай кадом влога тамошо кардиянд, торт тайёр кардиянд. Мегӯяд ҳамақадр тортш сахт омад ки дар сар занӣ майда мешавад. Не ки мегӯяд ай пухтупазои ту ман ҳам хеле пухтупаз мекунам, ҳамаш мегӯяд хушрӯ мебирояд. Хай раҳмат мегӯянд дар падару модарам, ин қадар суханҳои хуб, дуоҳои хуб мефиристанд. Ҳазор раҳмати калон. Чӣ хале ки мебинед, ман ягон мақсад пухтупазе ки мекунам, ягон таша ман аз шумо паноҳ намедорам. Чӣ рецепте ки ҳаста, ман барои шумо пешкаш мекунам. Ҳамаша туғри мефаҳмонам, ки шумо вақте ки харид мекунед, пухтупаз мекунед, мақсад ин қадар исриф нашавада, ҳайф нашавад чизои шумо мехаридагӣ. Ҳамин зан мардум пухтупаз мекунад. Мақсад вақте ки пухтупазчӣ бошӣ, хӯрокҳои бамазза кунӣ, ҳамон оилаи хушдоманам, шавҳарам ҳамашон дӯст медоранд. Барои ҳамин духтаракҳо рецептҳои маро гирен, ба дили пур чизе ки мехоҳен пазен. Шуморам хурсанд мешавед, манам хурсанд мешавам, дӯстони азизи ман. Ин эҷода бинен хушрӯ карда, инам хеле тесте печеньеро тунук мекунем. Инам хеле хушрӯ тунук ки баъд не ки накуне, ки ин худашам хеле хамируш резонак мебиёяд. Вақти тунук ки баъд кунед, ҳам печонданаш қимтар мешавад, ҳам бо начинкуҳое ки дар дарунаш меандозем, ҳамон начинкуҳо аз ҳар тарафакуш мебирояд. Барои ин тунук ки баъд накунед. Ин ҳамиҷода мешуд, ки ҳамин як зволачаро ман гирам, як печени калон кунам, мақсад бурида ба ғафси баъд мешуд. Гуфтум яке ба накафан, барои ҳамун як параша тоб дода рафтум, дуюм парашам тоб дода омадаму бориктар кардам да. Мешавад ки ҳамин рецептро шумо ду звола гирен, чизоша маҳсулотоша бисёртарак андозен ё дута звола кунен. Ҳамин як начинкае ки ман тайёр кардам, ҳамин начинкаи маро дар дута звола мерасонем. Ман хай сер начинка кардам да, чормағза ва ёш гуфтум бисёртарак биёяд. Баъди пухтанам бисёр бовар кунед қабатошта бисёри бад омадагӣ, не ки хай бамаззае. Кирои ин қадар меҳната ҳастай да. Инам хеле мегирем, тоб метиҳем шаю, ба корча кати ё ки корчаи арадора, ягон ҳамун гулмона кати мебурен. Мешавад ки ҳам хеле ростам бурен, парраки бурен, дар лист монен. Болоша мегирем, тухм мекунему, баъд дар духовка мемонем. Дар дараҷаи 280 градус мепазем, мегиремша. Апаҷону хоҳарҷоное ки нависта будем, ягон печени осонак, ина барои шумо печени осонак кардагиам. Ҳам резонак мебиёяд, ҳам кӯдакотон мехӯрад. Ҳамин ман пухта буромадам, духтарҷонам омадак, кӯдакои ман ҳарчӣ намехӯранд. Яке омад ки ман печени пухта шудам, очаҷон кан якта хӯрам, гуфт якта хӯрд. Ядам пас нигоҳ мекунам, дар тарелка 4таи дигар гирифта рафтеста. Мегӯям куҷо мерӣ? Мегӯяд ҳам хеле бамазза омадаг печениятон. Инам хеле хай кунед, кӯдакои шуморо мехӯрад. Хай ози гармиштагия кӯдак мардум бо вабше ҳеҷ намехӯранд. Ҳарчи намехӯранд, ҳамин кӯдак мардум ҳамаш ба фикри ман бихеланд. Инам хеле ҳамаи болои печениро тухм мекунем. Ба мешавад ки болоша ягон ҳамуд вилка кати гул монен. Ман ростига я дуташа карда будаму охирша зиёдишаю иноша накардам. Ҳам хеле мондум, пухтам, гирифтамшона. Баъд апаҷону хоҳарҷоное ки бисёри баъд барои ҳамун гел, барои ҷеми тайёр кардагӣ будам, дар трайфл рехтагӣ будам, навистагиям ки нишонте апаҷону хоҳарҷонои ман ҳоли кӯракон бисёра. Хай вақти банка маҳкам куния, исо салоникам кам кадистам, компоту, варению, сокуам хали бисёр маҳкам касодам. Насиб бекор шом, ҳамаакша якта барои шумо нишон метиҳам. Ҳози яка ҳамаша чизое ки мақсад дар кора дар маразилник мондестам. Ҳамаи корома кишидам, хай вақтҳои бекорим да ба барои шумо ҳамаи наворое ки мехостед ман барои шумо пешкаш мекунам. Ина эҷода боша печени ман кардагӣ хай тайёр шуда. Ина бинед сирхаки хушрӯе. Не ки хай телефони ман ҳеҷ сабаб боша ҳозиро камтар хира сёмка кардиста, вале якта телефони нав хариданем, иншоалло худо хоҳад. Хай бо наворакҳои тоза пешкаш мекунам.
Мебинед печени ҳам хеле хушрӯ омадагӣ, ҳам хеле резунак, начинкаша бинед чӣ хеле пур омадагӣ. Ман болоҳошуна ба камтар сахарни пудра кардагиам. Хай ба хоҳиши дили худтон хоҳен, мақсад хоҳиш дошта бошед, сахарни пудра резен. Нахоҳен агар нарезен, ҳам хелам хушрӯ омадагӣ. Ин ҳаминҷода боша, ҳозир шикаста нишон додагием, ки чӣ қадар резунаки хушрӯ омадагӣ, мулоимак омадагӣ. Якта апаҷон нависта буданд як бор, ки баъди пухтупазуд результатшам нишон деҳ. Апаҷон, ҳазор раҳмати калон, ки хай хотиррасон кардем. Бисёри вақт аёдум мебироя хай, не ки шукри худо пухтупазуи ман ягон вақт безеб намебироя. Ҳама вақт 100% мебироя апаҷон. Ина апаҷоно результатшам бинед чӣ хеле резунак омадагӣ. Инам хеле навора ба анҷом мерасонам. Хайр, дӯстони меҳрубон, худо нигаҳбони мову шумо бошад. Ҳар куҷое ки бошед, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.